салом алейкум бародару, апову ховару, мардуми муҳоҷир. Ҳамаи шуморо хушомадед мегӯям ба канали худам дар Кори ТВ. Касони якум бор омада канали мада подписатсия кунанд, лайка бичиқен ки ҳам видео паҳн шавад. Аз сари кори духтарон мегӯем. Апо, касоне ки дузанда ҳастед ва повур ҳастед, пасуда мойчик ҳастед ва корҳои занакӣ чикораи бекор ҳастед, айни замон бекор ҳастед, ба рақамҳои болои кранбуда ватсапай занг бизанед, гап мезанем, мақсад ҷои кора номрушона равон мекунем дар шумо, худтон маслиҳат кунед нашоти пулуш. Бародарое ки бекор ҳастанд, устои хона ҳастанд, мақсад шикатур мекунанд, чӣ хеле бигӯям, ремонти хона мекунанд, ё шофир ҳастанд, ё повурам ҳастанд ва ғайра корҳои мардӣ беруна дуруна. Каси мақсад бекор аст, ба ҳамин рақамҳои болои кранбуда занг бизананд, рақамҳоро роӣ мекунем. Худтон маслиҳат кунед. Патентдорӣ бепатени фарқ надорад, ҳозирашта кор ҳастед, масалан 10-15 нафаре рӯи кардем ҳозир кор кардесанд, аз тарафи шуғл ва ногуфта намонад ки аз тарафи шуғли аҳолии Тоҷикистон аст. Дами момент кор кардесай, зиндаву сарбаланд бошед. Ҳамин видеоро лайк монед, зиёд шавад, подписатсия кунед. Хайр, хушомадед.